салом дӯстон, барои дастгирии канали мо дар силкаи зери навор буда дароед ва 6500 рубл кор кунед. агар дар дигар ҷо ба чашмам намоӣ, туро пашша бар ин зада мекушам. ай чӣ гапаи ҷада ҳоли Шавкат устодам бибина бо гӯшт парма мехӯрам. мизоҷам куҷо шуданд? Шогирдам дар дукон пашшакушӣ мекунад. ба фикрам саломи маро нағзакак аҳмақ кард. пеши дуконро ки кофта бошад? натарс бене, натарс. бешиктош дар арсаи аврупо бозӣ мекунад. бешухӣ итар бошам ман миннатдор. ташаккур, саломат бошед. гапзан мошини маро ки таъмир мекунад? Ман мекунам. оча калонат мекунад. ки мекунад? секин ин масъала ҳал мекунем. диққат нашавед. шавкат бояд барои ман тухм меовард. ки ҷи аст? ин саҳар ҳеҷ кас наовард. ҷаноб я проблема шидегай. иҷара биёбин ранги хор шидегай. қадар зебо. барои Шавкат чӣ аҳамияти ҳаётӣ дорад? бешикташ ва мурғояш. агар бинам ки шумо озурдаед, озурда аз мешавам. мардум пул ҷамъ карда суроғҳоро мефиристам. ҳаматон хизда ба ин ҷо биёед. тамом. Шавкат қисмати навбатиаш пагоҳ соати 20 бо сифати баланди Full HD дар канали ютуби Нурангез филм.